Масъалаҳои Олимпиадаи ҷумҳуриявиро дида мебароем. Ай тестҳош ҷумҳуриявии синфҳои ҳафту ҳашт. Ай тестҳо шурӯъ мекунем. Условияро бихонед. Тести якумаш мензурка додагиа. Ай ҳамада осона. Мензурка додагӣ аст. Дар инҷа ҳаҷми инҷа 20 миллилитр аст. 20 дар шарташ гуфта шудааст, ки воҳиди ченак миллилитр аст. Баъд вақте санга меғӯтонанд дар ҳамин зарф, вай чанд мешавад? 40 миллилитр. Инҷа санг аст. Ҳаҷми ана ҳамин вая ёбен мега. Ҳаҷми санге ки дар дохили об ғӯтондан ёфта шавад. Там сказано, что найдите объем. Это очень просто. Объем ҳаҷми санг баробар ба В2 тарҳи В1. Конечный объем минус начальный объем. Ҳаҷми охира тарҳи ҳаҷми аввала. Мувофиқи қонуни Архимед, ҳаҷми ҷисме ки дар об меғӯтад ба ҳаҷми оби танг карда баровардашудаи ана ҳамун ҷисм баробар аст. Яъне чӣ қадар об тағйирёбии сатҳи об аз ҳисоби ҳаҷми ҷисме ки дар дохили об ғӯтонда шудааст ба амал меояд. Фаҳмо? Изменение объема жидкости, уровня жидкости происходит за счет того, что в нее погрузили вот это тело. И объем погруженной части тела равно объем воды, который вытесняется за счет погружения этого тела. Дуюм тест. Мегӯяд, ки ҷисм бо қувваи 24 ньютон ба сатҳи моҳ кашида мешавад. Шитоби афтиши озод дар сатҳи моҳ 1,6 метр тақсими сония дар квадрат. Массаи ҷисма биёбем. Қинаями? Как найдем массу? Как найдем массу? Хапне дигаро. F умноженное на G. Хай, 24 деленное на 1,6, это будет 15 килограмм. Сеюм масъала. Сеюм тест. Нигоҳ. Нахи занҷирай. Условияша хондем уже? Ҳа? Условияша хондем? Чӣ мега? Не, понятно. Ё чандиян? Биё инҷо сар мекунем. Чорум, панҷум, шашум муқовимат ҳамашон чанд омиай? Сета параллел шаш омӣ умумишон чанд ом мешавад? Так происходит. 6 деленное на 3 это 2 ом. 2 ом мешава иҷа. Иҷа чанд мешава? 2 се чандан? 4 12 менависем. 4 зарби 12 тақсими 4 ҷамъи 12. Сразу равно инам иҷара x мегӯем, сопротивление x. Чанд мешавад? 4 кар 12 48. Ки нагу дига. Чанд мешавад? 3. Се иҷа чанд буд? Об 6. Се ҷамъи 2 5 10. Значит, R умумӣ баробари 10. Иҷа шарт на 10 ом. Шарт нест, ки дар ана ҳамин масъала мо бигирем вай кунем. Мисол ранги масъала корш кунем. Асос ҳамая ки мо ҷавоба ба даст биёрем. Метавонем ки кала қати кор кунем ҳар диёра. Чандаи? 4 12 сразу 3, ё сразу 2, иш ҳамхел ба ҷамъ мекунем. Ҷавоба менависем. Осон. Чорум тест. Чорум. Мегӯяд, чӣ миқдор гармӣ дар ноқил дар давоми 40 сония ҳангоми шиддати 210 волт ва қувваи ҷараёни 0,15 ампер ҷудо мешавад? Мегӯяд, дар давоми 40 сония чӣ миқдор гармӣ ҷудо мешавад, агар шиддати мо 210 волт ва қувваи ҷараёни мо чанд ампер? 0,15 ампер бошад, чӣ қадар миқдори гармӣ ҷудо мешавад? Чӣ қадар миқдори гармӣ ҷудо мешавад? Сколько тепла выделится? Какую формулу используем? Q равно I U T О. 210 зарби 0,15 зарби 40. Ина якта и қати якта и қати дута ё мерава, мешавад 21 зарби 15 зарби 4. 15 зарби 4 60 мешавад. 60 зарби 21 1200, бо якта дига 60. 1260. Ҳа? Ҷоул. Фаҳмо? Панҷумуш. Ана як аз ҳама да тести мушкилаш ба филм ҳамияй. Мушкил ки корш зиёдай. Фаҳмидем? Мегӯяд ки ба дохили термос 400 грамм оби ҳарораташ 80 градус рехтан. Ин инҷа зарф аст. 400 грамм об рехтанд, баъд пораҳои яха партофтанд, ки ях ҳарорати ях яхчо 0 градусае, массашон 100 грамма, гап назад. Инҷа яхча партофтанд, ки массашон 100 граммаю ва ёшон чи температурашон 0 градус. Хондисти условияра? Баъд мегӯяд, ки оби мо 80 градус будаге, об 80. Ира биё Т1 мегем. Т1 баробари 8, ина ҷа менависем. Т1 баробари 80 градус. Бо чӣ? Т2 ях 0 градус. Баъд мо дар корай гармии ғунҷоиши хоси ях ва гармии хоси гудозиши ях. Удельная теплота плавления льда и удельная теплоемкость воды. Ай об менависем. Ай об и 4,2 зарби 10 дар дараҷаи 3 ҷоул тақсими килограмм градус Селсия. Лямбда ях боша чандай? 330 зарби 10 дар дараҷааш 3 ҷоул тақсими чӣ? Мо чӣ кор мекунем? Мо менависем закон сохранения энергии или вот этот уравнение теплового баланса. Муодилаи мувозинати гармиро менависем. Чӣ хел менависем? Мо медонем, ки ях 0 градусай. Ях об мешавад, баъд бо то ягон дараҷара гарм мешавад. Не ки ҳамиҷада бисёриҳо агар нависта бошанд, масъала ҳам хеле мувофиқ омадагие, ки ҳарорати охираи мо 0 градус нест. Мегӯяд, ки ҳарорати охираро биёвем, тетаро биёвем. Фаҳмо? Савола мо аёдмон биромад. Баъде ки мисол тепловое равновесие мешавад, баъде ки мувозинати гармӣ мешавад, ҳарорати охираи мо чӣ қадар мешавад? Там гӯш кун, биномӣ. Ҳамин чиза мо бояд ба эътибор бигирем, ки ҳамин чиза проверка кардан дар кор, тафтиш кардан дар кор, ки обе ки мо чанд градусай обмон, чанд граммай обмон? Эми ова як гуфтем, як 400 грамм, 0,4 килограмм. А ях чӣ? Мо якум бояд проверка мекардем, ки энергияе ки об дора ку 80 градус то 0 градус шиданша, энергияе ки аз об хориҷ мешавад, оё барои об кардани ях кифоя ҳаст ё нест? Если вот эта вся вода, температура всей воды понижается до 0 градусов Цельсия, какая-то теплота выделяется, и этой теплоты достаточно, чтобы расплавить полностью льда. Мо ҳамина месанҷем. Тақрибан месанҷем, нигоҳ кунед, 330 ҳазор аиҷада, 330 ҳазор зарби 0,1 мешавад 33 ҳазор. Значит, барои яха об кардан дар мо 33 килоҷоул энергия дар кора. Фаҳмо? Мебинем, ки ҳамин энергияра ин об то 0 градус хунук шавад, ҳамин энергия хориҷ мешавад аз вай ё не? 0,4 зарби 4,2 зарби дар дараҷаи 3 и килоҳай. 4,2 зарби 0,4 мешавад 4 4 16, где-то 1,7. 1,7, 1,68 мешавад ба фикрам. 1,68. 1,68 бо зарб се м делтаташ 80 аю. 1,68 зарби 80 ку. 134 ҳазор. 134 килоҷоул. Значит, и энергия достаточная. Кифоягӣ мекунад. Пас мо менависем муодилаи баланси гармиро. Саёфтам, нигоҳ. Фаҳмидед, ки инҷа чӣ дора, камтар мантиқ дорад. Шумо просто так кориш кардем, тақдиртон омад кард, ки вай кардем шумо. Ҳаминҷа ҳамин ҳарорат 80 градус. Агар 15 мебуд ё 10 мебуд, мумкин дигар хел мешид. Мумкин тетамон 0 мешид. Чун уравнение тепловой баланс менависед, хато мебиромад. Тетамон мумкин ки 0 мешид, барои ки зури об намерасид, ки пурра яха об кунад. Ё ки массаи и камтар мебуд агар. Ё масса кам мебуд, ё температура не 80 намебуд, камтар мебуд. Менависем. Мо менависем Q-и об ҷамъи Q-и ях баробари 0. Q-и обмон чӣ мешавад? Обмон 3 массаи об, массаи обмон М1. Конечная температурамон тета минуси начальнаямон ай об Т1. Ҳарорати аввалаи об Т1. Ҷамъи яхмон чӣ мешавад? Яхмон аввал об мешавад. Лямбда М ях, яхмон М2 буд. Ҳам хел аст? Баъд давоси ях чӣ мешавад? Ях ҳам аллакай об мешавад. Ранги об, ранги оби хунук гарм мешавад. С М яхмон ки массаш тағйир намеёбад. Ях об шид, массаш тағйир намеёбад. М2 массаш ҳамон, фақат инҷа гарм мешавад. Тета минуси вақти ях об шид чанд градус мешавад? 0. Ана баъд тета минуси ҳарорати обе ки пеш ях буд, ҳарорати аввалаш 0 ҳисоб мешавад. Тета минуси 0. Ина Т2 менависем. Баробари 0. Фаҳмо? Тетаро меёбем. Ана дар ҳаминҷа шарт нест, ки мо дигар гирем мо хел формула. Тестай. Менависем. Семон чанд буд? 4 аз 10 2 зарби и чанд шид? 1,68. 1,68 и чӣ? Не, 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 1,68 и 80 нест. И просто халса мекушоем 1,68 тета. Не ки мо инаи 10 степени 3 дорем. Фаҳмидед? 10 дараҷаш 3 дорем. Барои ки семон 4 аз 10 2 зарби 10 дараҷаш 3. Ҳамонро дар ёд мо мегирем. Минуси 1,68 Т1 ҷамъи 330 0 аз 10 1 33 мешавад. Бо 10 степени 3 дорем. Иҷодам доштем, иҷодам, иҷодам. Ҷамъи чӣ мешавад? 4 аз 10 2 зарби 0 аз 10 1 0,42. 0,42 тета. Минуси 0,42 Т2. 0 мешавад. Т2 мо 0 айку. Фаҳмидед, баробари 0. Кани тетамон ина 1,68 плюс 0,42 чанд мешавад? Баъд ҳама иҷода мо 10 дараҷаш 3 дорем. Во ихтисор мешаванд, сократит мешаванд. 10 степени 3. 2 аз 10 1 биё тетаро як бора биёвем дигар. 2 аз 10 1 тета баробари не минус, не минус дора. Т1 мон чанд аст? 80. 80 зарби 1,68 чанд шид? 134 плюси 30. Ина 134 и тараф мерава. Мешавад 134 плюса. И мерава мешавад минуса. Мешавад 101 аз 10. 134 минус 133. 100. Ӯ 134 ро набаромада буд. 101 аз 10 4. Тета мешавад 101 аз 10 4 тақсими 2 аз 10 1. Фаҳмидед? Баъди 48 бо чанд аст? Чанд? Хато кардӣ. 48 аз 10 3 градус тақрибан. Масъалаи дигар, тести дигар. Чандум тест омадем? Шашум тест. Шашум тест тестиш мантиқия. Нигоҳ кунед. Як бор бихонем теста. Чи ҷавобш чанд аст? Мо дар бораи атом медонем. Из чего состоит атом? Ана ядра. В составе ядра протоны и нейтроны. Потом мегӯяд, ки ҳангоми реаксияи ядроӣ як нейтрон аз ядрои атом хориҷ мешавад, массаи он ҳамин қадар, суръаташ ҳамин қадар ва масофаи ҳаракат тай кардааш ҳамин қадар. Мегӯяд заряди электрон дар ин ҳолат, заряди нейтрон в этом случае мегӯяд дар ин ҳолат чӣ қадар мешавад? Зарядиш нол мешавад, охи вай зарядиш нолае. Ҳамин хел аст. Нейтрон заряд надорад. Чӣ коре кунад? Масъала логика. Медава, мепара, дар ягон майдони магнитӣ дохил мешавад, дар ягон майдони электрикӣ дохил мешавад, суръат мегира, импулс мегира, энергия мегира ва зарядаш чия? Нол. Тамом. Ҷавоби тести шашум 0 кулон. Ҳай, 0 ки мондем, воҳидам намонем мешавад. Ҳафтумаш мега ки ҳай ҳамада осон ҳами ҳафтумаш мега ки мо бояд 150 литр об дар ванна дошта бошем. Температураи об, ҳарорати обмон 42 градус боша бояд. Мо дорем оби гарм ки ҳарораташ 72 ҳай, оби хунук ки ҳарораташ 12 ҳай. Фаҳмо? Чӣ қадаре бигирем ай оби гарми хунук ки ҳарорати охирамон 42 шавад? Нигоҳ кунед, мо мебинем ки оби гармон 72 ҳай, бояд чӣ шавад? В конечном итоге бояд чанд шавад? Да, охирда 42 шавад. Чанд градус кам мешавад температураи оби гарммо? А оби хунукмон 12 ҳай, бояд 30 градус дига гарм шавад. Фаҳмо? И ҳам 30 градус изменение дорад, и ҳам тағйирёбии ҳарорати оби хунук ва гарм ҳардушон 30 градусиам. Яъне ай дар инҷа ба хулоса омадан мумкин аст ки ай ҳардуш 75 литрӣ мегирем. Баробар мегирем. Фаҳмо? Тамом. Яъне 75 литр оби гарм. Дар ҷои ки оби гарм чӣ қадар бигирем? Оби гарм бум бояд 75 литр бигирем. Всё. Неки ана кор мекунем ира. Барои чӣ? Барои ки дар инҷа дар шарти тоҷикиш гуфтагие ки ба ваннаи ғунҷоишаш 150 литр оби хунук ҳарорати 12 градус, оби гарм 60 градус. Дар шарти тоҷикиш гуфтагие ки оби гарм 60 градус аст. Оби хунукмон 12 градус. Ҳаҷм умуман 150 литр. Мегӯяд ки оби гарма чӣ қадар бигирем? Ҳамин хел аст? Ана дар инҷа кор кардан дар кор. Дар инҷа мо медонем ки муодилаи чиро менависем? Тета додагия бояд 42 шавад. 42 гуфтагия дар шарти тоҷикишам. 42. Ана ки нигоҳ кунед, менависем. Ҳардуш обанд. Се М М якумгиш, массаи оби якумгӣ, охира тарҳи аввалаи якумгӣ. Температураи охирае ки 42 ай, тарҳи ина ман дар ҳол менависем. Чилай? Дар тоҷикиш чилай? 42. Се М як охирамон чилай, авваламон барои оби гарм чи ай? 60 ай дар тоҷикиш. Фаҳмо? Плюси се М ду охирамон барои дуюмгишам чилай, барои якумгиш аввалаш, барои дуюмгиш охир. Аввалаш чандай? 12 баробари 0. Бо ҳамун муодилаи мувозинати гармӣ, муодилаи баланси гармӣ или уравнение теплового баланса. Сеҳо ихтисор мешаванд, барои ки ҳардуш обанд. Сеҳо ихтисор мешаванд. Дар ҷои М мо мемонем ро зарби В1. Рои ҳардушон обанд ку. Ро ҳам ихтисор мешаванд, мемонад В1. Чанд 40 тарҳи 60 минуси 20 В1 ҳам хел плюси иҷа В2 мемонад 20 40 тарҳи 12 чанд мешавад? 28, на? 28 В2. Як муодилаву ду номаълум дорем. Фаҳмидед? Дар ҷои В2 ман медонам ки В1 ҷамъи В2 хунук ҷамъи гарм бояд чанд шавад? Фаҳмо? Значит, дар ҷои мемонам ки 28 дар ҷои В2 мемонам 150 минуси В1. Барои чӣ ман ин корро кардам? Барои ки нера биёвам. Фаҳмо? Муодиламон як номаълума шавад ки биёвемш. Ана ки менависем. Ира ӯ тараф мебарем пеши 0. Дар ҷои мемонад 28 зарби 150 сразу биёвем. 4200 баробари инаи минуси 28 В1 қатъи инаи ӯ тараф меравад. Фаҳмо? Мешавад 48 В1 мусбат. Барои ки ин минуса буд ӯ тараф рафт, минуси 28 ҳам ӯ тараф рафт, ҳардушон 48. Ҳам хел. Фаҳмидед ту? Алишер фаҳмидеста? 4200 тақсими 48 мешавад 87 аз 10 5 литр оби гармаш. Хунукиш хай дига хел. Дар ҷавоб баъзе одамо ҳар дуча нависагианд. Лекин любой тиша бинависем қабул аст. 75 ҳам бинависем, мо қабул мекунем, 87,5 ҳам қабул мекунанд. Ҳаштум масъала мега ки, ҳаштум масъала мега ки соатҳои оддӣ, ҳаштум поин. Соатҳои оддӣ ҳастае ки оддӣ гирд. Ҳамун соат нишон додааст 3:42. Соат нишон додааст 3:42. Агар ҳамонро дар оина бинем чанд мешавад? Соатро дар оина чанд мебинем? Дар инҷа метавонистем ки дар варақ бикашем, фаҳмо? Баъд варақа пушт бигардонем, ҳамун как будто отражение дар пушт мебинем, ҳамун штрихҳоро ҳисоб мекунем, мебирояд. Не ки дигар хелам мешавад. Общий соатмон чанд та дорад? 12 та. Ай соати 12 вақте мо обратно мебинем ку стрелкаҳо обратно мешаванд. Соати 6, агар соат 3:00 бошад ку, допустим, соат 6 бошад, ауҷа ҳам 6 нишон медиҳад, хел аст? Як коғазро тасвир кунем. Не, ина 12 дар боло, ина. Ина нигоҳ кунем. Ина 12 дар оина нигоҳ мекунӣ? Бо 12. Ана ина хеле боша, агар соат дар оина дар оина нигоҳ кардан, яъне инами чиза ку мегирӣ, инами ина хеле мешавад. Фаҳмидем? Ина стрелка ин тараф буд, ин тараф меояд. Фаҳмидем? Яъне 3 боша 9 мешавад, 9 боша 3 мешавад. Фаҳмидем, на? Именно ҳамон стрелка. Яъне мо мегирем ай 12 соат 3 соати 42 минут кам мекунем. 3 соат кам кунем 9 мешавад соат. Ай соати 9 бо 42 минут дига кам кунем мешавад 8:18. Ҷавобаш 8:18. Вале, салом, уз хати бигзар. Чӣ қадар гармӣ лозим аст барои он ки 3 литр обе ки дар дохили кастрюли алюминий, массаи кастрюл 600 грамм. Биё, менависем М1 баробари 0,6 килограмм, ба килограмм мегардонем аввал. Гармии ғунҷоиши хоси кастрюли алюминий чанда? Удельная теплоемкость алюминий чанда? 900 ҷоул тақсими килограмм градус Селсия. Баъд бояд ай 25 то 75 гарм кунем, ам хелай? Ай 25. Значит, делта Т мо сразу менависем ки чанда? 50 градус Селсия. Ам хел? Баъд об ай дар дохилиш. Обш чанд қадар ай? Чӣ қадар об? 3 об 4,2 зарби 10 дар дараҷаи 3 ҷоул тақсими килограмм градус Селсия гармии ғунҷоиши хоси об. Массаи оба мо гуфтем ки танҳо барои об, только для воды, 3 литр воды это 3 килограмм воды. Барои ки зичиш 1000 ай, литр 1 тақсими 1000 метри куби ай, 1000 ба 1000 меравад, бо 1 литр об 1 килограмм. Танҳо барои об, барои бензин, керосин ва ё не. Значит, ваям 3 килограмм ай. Чӣ қадар гармӣ лозим ай ки ҳамаи системаро гарм кунем? Тамом гармие ки ба мо лозим ай, ин ҳам барои гарм кардани кастрюли алюминӣ меравад, қати обш, ҳар душон якҷоя гарм мекунад. Фаҳмо? Значит, Q баробар ай ба C1 M1 делта T, делта T барои ҳар душ як ай, барои ки ҳар душон як системаанд. Яъне об дар дохили чи ай? C2 M2 делта T. Делта T-ра меброрем 50 градус ай қавс. C1 M1 чанд ай? 0,9 ира мегирем, 10 степени 3 қати. 10 степени 3 ра ай қавс меброрем. 0,9 10 дараҷаш 3 ра ай қавс бировардем барои осоншавии кор. 0,9 зарби М1 0,6. 9 кара 6 54 0,54 0,54 биём хел 0,54 иҷа ҷамъи ина ҷамъи C2 C2 M2 4,2 зарби 3 12,6 4,2 зарби 3 12,6 мешавад. Ва алайкум салом, уз хат бизар. 12,6 зарби 0 ҷамъи 0,54 13 ва о зарби 50 657. Бо ин аҷада 10 дар дараҷаи 3 дорем, яъне килоҷоул. Фаҳмо? Мегӯяд ки озод ғулачӯби якҷинсаи дарозиаш 2 метрро ки массааш 70 килограмм буд ба гирифта рост монд. Фаҳмо? 10-ум тест. Чандум тест буд? 9-ум тест. Ҳа? 8-ум тест. 10-ум тест мегӯяд, ки массаи ғӯлачӯб 70 килограмм, дарозиш чанд? 2 метра. Чӣ қадар кор иҷро кунем, агар вай гирифта рост монем? Ина хеле ай мегирем, хе мемонемш. Мегирам, рост мемонад. Чӣ қадар кор иҷро мешавад? Аввал ин аҷар агар мо нол қабул кунем, маркази массаи ана ҳамин ғӯлачӯба мебинем, ки дар сатҳи нол буд, дар замин буд. Энергияи потенсиалӣ нисбат ба ана ҳамин сатҳ надорад, МЖH надорад, фаҳмо? Баъд ҳамин маркази массаи ҳамин дар баландии L тақсими 2 қарор мегирад баъде ки бардоштанаш. Яъне энергияи потенсиалии MGL тақсими 2 пайдо мекунад ҳамин стержен баъде ки вай рост монда. Фаҳмо? Гап, э. Аввал энергияи потенсиалӣ надошт, баъд пайдо шуд. Я ҳисоби чӣ пайдо мешавад? Ҳисоби коре ки ана ҳамон озод иҷро кардагиай. Фаҳмо? Ҳамон менависем. А баробари 70 зарби 10 700, 700 зарби 1 700 ҷоул. Дар уҷа не ки килоҷоул қати бояд менависанд мардум. Уҷа килоҷоул нависдагай, барои ҳамун аҳамият метаҳем ичора дар олимпиадаҳо хато намекунем, 0.7 менависем. Килоҷоул. Уҷада дар уҷа дар бари ҷавоб воҳидиш мондагай, единицаш мондагай, мо бояд ба килоҷоул. Я тестош тамом шид. Мегзарем ба ҳал кардани масъалаҳош. Масъалаи 1. Дар масъала 1 мегӯяд, ки ду та сайёҳ аз баъзашон аз анамо ҷа осоишгоҳ омадагиай ба ҳаракат медароянд, шурӯъ мекунанд ба ҳаракат, не ки дар як вақт, не одновременно. Фаҳмо? Графики вайшон x at t-шон додагиай. Боз ман графика дар ҷа тасвир намекунам, информатсияи график чизе ки ҳаста дар график, ман ҳамун маълумоте ки дар кора аз график мегирем ва дар ҷа масъаларо кор мекунем. Мегӯяд, ки аз ана ҳамин график истифода бурда суръати сайёҳе ки тезтар ҳаракат мекунад ёфта шавад. Суръати сайёҳи тезтар ҳаракат мекардагӣ ёфта шавад. Ин масъалаи 1. Суръати кадомаш тезтарай ба гуфти шумо аз сайёҳҳо? Олбе, кадомаш тезтар ҳаракат мекунад? Дуюмгиш, барое ки дуюмгиш ана ҳамун уклони графикаш бисёртарай, графикаш бисёртар нишебай. Барои ҳамун дуюмгиш ҳам мебинем, ки дар лаҳзаи 4 соат ҳаракат ба ҳаракат шурӯъ мекунад. Дуюмгиш аз 4 соат то 5, 6 то 7 соат, яъне дар делта Т 2 баробар аст ба 3 соат. Дар ана ҳамин 3 соат дуюмгиш делта X 2 аз 0 то чанда? Графика бинед ку, аз 0 то чанда координаташа тағйир метаҳад, изменить мекунад. Яъне дуюмгиш аз то делта X 18 километр. Ҳаминҷа скорости дуюмгира меёбем, суръати дуюмгира меёбем. Трезора пуш. Ин мешавад 6 километр тақсими соат. Якумгиш чӣ? Бо варианти беш мегӯяд, ки суръати туристе ки сайёҳе ки оҳиста ҳаракат мекунад, суръати вайро биёбем. Вай аз дар чӣ қадар вақт? Аз 0 то 6 соата чӣ қадар тағйир ёфтааст? Тоже 18 километр. Суръати иш ҳам мешавад 18 тақсими 6, 3 километр тақсими соат. Суръати якумгиш ёфтем. Ана ки баъдтар варианти ин вариантиш қимтарай камтар. Дар кадом масофа аз маркази осоишгоҳ сайёҳон вомехӯранд? Яъне ҳар душон аз як ҷо мебироянд, ё ки ҳардушон аз нуқтаи нол мебироянд. Дар ҳамин нуқтаи нол осоишгоҳ ай, яъне турбаза. Фаҳмидед? Ҳар душон ба як самт рафтаистанд. Не ки аз график маълум ай, ки якумгиш, дуюмгиш 4 соат дертар ба ҳаракат медарояд. Фаҳмо? Дуюмгиш чӣ кор мекунад? 4 соат дертар ба ҳаракат медарояд. Яъне агар мо ягон вақти тера бигем барои якумгиш, Мегӯем ки якумгиш т соат ҳаракат кард, дуюмгиш т минуси чор. Якумгиш т соат ҳаракат кард, дуюмгиш т минуси чор соат ҳаракат мекунад. Яъне агар якумгиш 5 соат ҳаракат кардагӣ бошад, дуюмгиш нав 1 соат ҳаракат кардагиа. Фаҳмо, барои ки бояд 4 соат дер кардагӣ, дертар баромадагиа ба роҳ. Не ки суръати дуюмгиш зиёдтар ай 6 ай. Барои ҳамон вай ақиби якумгӣ меравад, дар ягон масофа меравад ва дар роҳ мекунад. Фаҳмидед? Мо муодилаи барои ёфтани он ки ҳар кадоми онҳо кай вомехӯранд ба якдигар, мо бояд x i t бинависем. Ана ин муодиларо барои ҳардуш бинависем. Барои якумгӣ менависем x як баробари x ноли ҳардуш нол ай. Якумгиш мешавад v як t, се t. Фаҳмо? Ай рӯи график. Суръати мо ёфтем се, се t. Неки воҳидиш километр қатъи. Мо километри соат қатъи кор кардем. X ду, иш ҳам x нолиш нол ай, неки скорости 6 ай, неки дараҷа меонем t тарҳи 4. Фаҳмо? Неки дараҷа нависан мумкин ай ки t больше 4. Барои ки агар ҷавози t баробари 4 шавад, ку ин нол мешавад, дуруст. T 3 соат шавад, 3 тарҳи 4 минус 1, инҷа хато мебирояд. Фаҳмидед? Барои ки t калони 4 ила бояд мо қайд кунем. Яъне мо ҳамин вақтмон точно ай 4 калон ай. Баъд 4 соат меравад, баъд иша ақиб. Условия встречи чӣ мешавад? Условия встречи. Шарти вохӯришон чӣ мешавад? Условия встречи чӣ мешавад? x1 равно x2. Фаҳмо? Ҳамин условия, ҳамин шарт мо вақти вохӯришонам меёбем, то чанд бора гап задем, шарта мехӯрем. 3t ҳаминҷа дарҳол меёбем тера. 3t баробари 6t тарҳи 24. 6 4. 3t, короче, t баробари 8 соат мешавад. Аз ҳаминҷа тера биёбем, 8 соат мешавад. Ин агар накунем, ман менависем 3t баробари 6t минуси 24, 6t минуси 3t баробари 24, 3t баробари 24, t баробари 8. Ин масъалаи як буд. Масъалаи ду. Масъалаи ду бихонед кани масъалаи дура. Оли вақт мо вақти вохӯриша ёфтем. Ай поскольку ба хотири он ки x мон x нол мон худаш нол ай, ҳамун турбаза координаташ нол ай, значит дар ҷои x як ё ки x ду дар ҷои любойташ мемонем ҳамин 8-та мебирояд. 3 карат 8 чанд мешавад? 24 километр. Дар инҷа ҳамонем 8 тарҳи 4 4 4 карат 6 24 километр. Ҳамо S ҷон. Ҳамон масофа. Дар 24 километр дуртар мераванд, баъд вомехӯранд. Ана масъалаи ду чӣ мешавад? Масъалаи ду мегӯяд ки дута зарф ҳастай, дар дуюмгиш якта ҷисмай, якта брусокай, борай. Ҳаминро мегиранд, дар ин мемонанд, ждать мекунанд, чӣ мешавад? Ҳарорат равновесие мешавад, мувозинат мешавад, баъд бо мегиранд, бо дар ин мемонанд. Ин мешавад як сикл. Баъд ҳаминро такрор кардан мегиранд ҳамин корро, не ки бениҳоят бисёр такрор мекунанд ҳамин корро. Вақти бисёр ҳамин корро такрор мекунанд, мегӯяд ҳарорат дар ин ҳаёт чанд мешавад. Маълум аст ки вақти мо ҳамин корро бисёр такрор мекунем, ҳамин температураҳо ба ҳамдигар, ҳамин ҳароратҳо ба ҳамдигар наздик шудан мегиранд. Фаҳмо? Фаҳмо? Допустим, и агар 90 градус бошад, 10 градус, и дар даруни 90 градус ай ку, и температураи ҳам 90 ай, ай брусок. Мегиранаш 90 ай, дар ин мемонанаш хунук мешавад, ягон и 10 буд 15 мекунад. Бо дар ин мемонад, ира хунуктар мекунад. Ҳам хеле ҳам хеле оҳиста оҳиста температураи конечный ҳарорати охираи ҳамашон мешавад ягон тета. Значит мо фақат мегирем муодилаи чиро менависем? Бо ҳамон мувозинати гармӣ, уравнение теплового баланса. Ҳа? О, не ки бо дараҷа С1 гуфтага гарми ғунҷоиш, теплоёмкость гуфтага. Удельная гуфтага неста. Хос гуфтага нест, фаҳмо? Без массы, ҳо, бемасса менависем. Менависем. Се та чиз дорем. Q1 ҷамъи Q2 ҷамъи Q3. На, ира Q мегирем, Q-ша. Баробари 0. Q1 мон кани C1 тета тарҳи T1. Фаҳмо? Ҷамъи C2 тета тарҳи T2 хаб кунем дигаро. Ҷамъи C тета тарҳи Кӣ гуфт T2? Ма гуфтам дигаро хаб кунем. Боз ман гуфтам ки и дар даруни кадомаш буд? Дар даруни дуюмгӣ буд, ҳарорати ҳамон ҳам чӣ мешавад аввалда? Аввалда T2 буд айваям. Фаҳмо? Баробари 0. Баъд гуфтагае ки C1 тақсими C2 тақсими C и 6 тақсими C тақсими 1 аям хел. Значит, агар C-мон, не, окей, агар 6 тақсими C тақсими 1 бошад, значит C2-мон чанд C ҳай? О, C1-мон чанд C ҳай? C1 тақсими C2 тақсими C барои 6 тақсими C тақсими 1. C-мон 1 ҳай, 1 C. C2-мон се се. C1-мон чӣ? 6 C. Фаҳмо? Хай, ин C-мон худаш C ҳай, тамом. Мемонем дар ин муодиламон, ина. Шаш се сео мераванд. Мекушоем қавса. Шаш тета минуси шаш т як плюси се тета минуси се т д плюси тета шаш тета плюс се тета плюс тета 10 тета. 10 тета баробари минус шаш т як у тараф меравад, минус се т д қатъи минус т д ҳам у тараф меравад. Мешавад ки шаш т яки мусбат положительный плюси чор т д. Тетара меёбем. Муодиларо аввал ба ду тақсим мекунем, мешавад ки се т як плюси ду т д. Ина ҷавоб. Фаҳмо? Ин буд масъалаи ду. Масъалаи сеш аз ҳама дар масъалаи осона мегӯяд ки массаи сими алюминӣ дарозиаш 125 метр. Масъалаи се. Дарозиш 125 метр. Ҳамин камтар чия? Ҳамин масъала шубҳанок аст. Медонем барои чӣ? Мо вақте кор мекунем, мегӯем ки нахоҳ 125 метр сим 42 грамм шавад. 42 грамма ҳис намекунӣ вообще. Муқовиматаш 28 ом. Алюминӣ будааст. Муқовимати хоси алюминийра биёед бо ягон бета ишора мекунем. Чандай муқовимати хоси алюминий? 0 аз 1028 внимание ом зарби миллиметр квадрат тақсими метр. Анамиҷаш муҳим аст. Ҳол баъд мефаҳмам. Зичи алюминий ро 2700 килограмм тақсими метри кубӣ. Мо бояд ёбем чира массаша? Менависем. Мо истифода мебарем аз формулаи муқовимат. Используем формулу сопротивления. R баробари ро L делённое на S буда. Не ки мо дар ҷои бета дорем, дар ҷои ро. Ин ромон плотность аст. Ро ба зичи, ро зичиро мо бо васитаи ро ишора кардем, барои ҳамин мо наметавонем ки ду чиз, як ҳарф хати ду чиза ифода кунем. Мешавад ро як рои ду бигем, не ки бо камтар чӣ мешавад? Хеле неудобно мешавад. R баробари бета L тақсими S. Аз ҳаминҷа S ҳам меёбем. Ҳамхел мешавад S биёбем. Қиматҳоро мемонем ё ки намемонем? M баробари масъала чӣ хел меёбем? Ро умножено на чӣ? На чӣ? В это объем, а В у нас неизвестно. Потом L умноженное на S. Ро L дар ҷои S мемонем. Значит, массамон баробар мешавад ба ро L. Фаҳмидед? Гап бисёр нашавад. Массамон баробар мешавад ба ромон чандай? Ана дар ана ҳамин ҷабр агар мо қиматҳоро монем, воҳида аҳамият додан дар кор. Қиматҳоро қатъи воҳидош, қатъи единицаҳо мемонем. Нигоҳ кунед. Ромон чандай? Хайр, ро бетара якна исмиш гап не. Ом зарби миллиметр квадрат тақсими метр зарби L дар квадрат 125 квадрат чанд мешавад? И буд L дар квадрат 125 метр квадрат, значит метр, фаҳмо? L в квадрате. Ман инҷа якум бетара хато кардам, якум бетара нависем, ҳеҷ гап не. Ромон чанда? Тақсими R мон чанда? Инаи ом знаменателя ям дар знаменателя. И дар сурата ям дар сурат ихтисор мешавад. И метр поён мефурояд. Инаи метр квадрат якташ қатъи инаи меравад. Олбес, олбес ҳабк. Монд инаи миллиметр квадрат, инаи метр қатъӣ намешавад. Миллиметр квадрат қатъи метр зарб задан мумкин нест. Биё якум чӣ кор мекунем? Коэффисиентҳоро зарб мекунем, дар воҳидо кор намегирем, зарб кунем. 0,028 зарби 15625 зарби 10700 тақсими 28. Аммо камера хабар бигирем, ки рафтан бигирам. Чанд? 42187. Ана ки нигоҳ кунед. Эй хай майли уш ози всё равно чӣ мешавад? Миллиметри квадрата бояд мо ба чӣ бигардонем? Ба метри квадрат. Барои ки қатъи наи метро, қатъи ваё чӣ шавад? Ягон хел шавад. Миллиметр, як миллиметр квадрат чанд метр квадрат мешавад? И 10 дараҷаш минуси 6 пайдо шид. Аз ҳисоби и. Фаҳмо? И метр квадрат чӣ уже? Барои ки мо инҷа нависем бача. Метр квадрат қатъи наи метр мешавад метр куб. Қатъи наи мераванд. Фаҳмо? Чӣ мемонад? Киҷо шид? Ом ба ом рафт. Килограмм монд. Ана ира шумо значит ира тақсим кунем ба миллион, барои ки ҷа степени минус 6 дорад. Тақсим кунем. 42187 тақсими 1 миллион. 0,042 килограмм ё ки 42 грамм. Чорумаш муқовиматай осонай. Мегӯяд ки гӯш кун. Ана ҳамин занҷира дорем. Анам хеле занҷир аста, иҷа R 1 ай, иҷа R 2, иҷа R 3. Гӯш кунед. R 1 монд 5 ом ай, R 2 монд 6 ом ай, R 3 ҳам 6 ом. Мегӯяд ки агар амперметр 5 ампера нишон диҳад, пас муқовимати якуму дуюму сеюм дар ҷараёнҳо ва шиддатҳо чӣ хел мешаванд? Фаҳмо? Условия фаҳмое ки ана ки нигоҳ кунед. Агар ки амперметр 5 ампера нишон диҳад, если амперметр показывает 5 ампер, тогда какой ток течет через R1? Тоже 5 ампер. Значит, менависем ки I1 баробари I амперметр баробари 5 ампер. Аҷа фаҳмидед? Последовательно яъне кунем, як 5 мошин меояд, тақсим мешавад, бо иҷа меояд, ҷамъ мешавад. Фаҳмо? Тақсим мешавад иҷа в зависимости от сопротивления. Кадом сопротивление ки кам боша, дар ҳамун молодец. Ана, не ки дар ҳамиҷа 6 омия хушбахтона ё баробаранд. Ба воситаи и гуфтем то ки и 1 баробари и амперметр баробари 5 ампер мегзарад, барое ки И қатъи амперметр пай дар пай ҳисоб мешаванд ва азбаски ҳар диё 6 омиянд, ҳамин ҷараён ба ҳар диё баробар тақсим мешавад, яъне И амперметр тақсими 2. Пас И2 баробар аст ба И3 баробари И амперметр тақсими И амперметр тақсими 2 баробари 2,5 ампер. Шиддатҳо бошад У1 баробари И1 зарби R1 гуфтем 25 волт. Дуюми сеюмги шиддатҳош баробар аст И2 У2 баробари У3 баробари И2 зарби R2 ё ки И3 зарби R3 15 волт. Ин масъалааш аз ҳама осон буд, ҳамира ҳам хел менависем. Ана панҷум масъала. Панҷум масъала мегӯяд ки як чӯби амудии баландиаш 8 метр дар назди чароғи кӯчагӣ қарор дорад. Қарор дошта сояи дарозиаш L1 баробари сояи дарозиаш 10 метрро 10 метр ҳосил мекунад. Агар чӯбро 12 метр ба чароғ наздик кунем, дарозии он 2 метр мешавад. Аз рӯи ин додаҳо баландии чароғро ёбед. Яъне мо дорем чароғ, мо дорем чӯб, и соя дора. Инҷа соя ҳай. Дарозии сояш L1 дар якум ҳолат. Фаҳмо? Соя. Масофа аз чӯб то чароға барои ҳолати аввал мо мегӯем ягон Y. Ягон ҳарфи Y фарқ надорад. Яъне баландие ки чароғ ҷойгир аш номаълум, ине ки баландии чӯб аш майда маълум аст ки чанд метр аст? 8 метр. Сояе ки дар лаҳзаи аввал мепартояд чӣ қадар? 10 метрҳо. Акнун нигоҳ кунед, дар ҳамин ҷа мо дорем монандии секунҷаҳо. Монандии секунҷаҳо дорем ки инави секунҷаи инаҷара О мегем, инаҷара А мегем, инаҷара Б мегем, инаҷара С мегем, инаҷара Д мегем. Секунҷаи ОАБ мон қатъи секунҷаи ДЦБ мон чи аст? Подобныям. Яъне вақте ки дута секунҷа монанданд, нисбати тарафҳошонам ба ҳамдигар баробар аст. Фаҳмо? Нисбати тарафҳошон, отношение сторон у них равны. Отношение инаи аши калон ба аши майда баробар аст ба отношенияи тарафи секунҷаи калонӣ ба и. Фаҳмо? Яъне Y ҷамъи L1 тақсими L1. Фаҳмо? Тамом. Дуюм ҳолат мегӯяд ки ҳамин чӯра чанд метр? 12 метр тарафи чароғ овардан. К лампе. Овардан сояш 2 метр шид. Яъне ҳамин Y дар дуюм случай, дар дуюм ҳолат Y минуси 12 шид. Фаҳмо? Ё ки Y минуси S шид. Яъне менависем дар дуюм ҳолат H тақсими H, ҳамин уравнение, ҳамин муодила, фақат Y мон мешавад минуси S плюси L мон уже L2. Фаҳмо? Фаҳмо? Аз ҷои Y просто L мон L2 тақсими L2. Ҳамин дута муодиларо ҳал мекунем, Y мо худмон ворид кардагем, нест мекунем, H калона меёбем. А якум Y меёбем. L хе мешавад. Y баробари L1 ин тараф меравад, L1 H тақсими H минуси L1. Фаҳмо? Барои ки Y плюс L1 буд ку. Ана дар ҷа мемонем. H калон тақсими H майда баробари, нигоҳ кунед чӣ кор мекунем. Дар ҷои Y мемонем L1. Биён ҳар кадоми ҳамира отдельно ба L2 тақсим мекунем, барои ки и махраҷ ай ку попарно, ҳа? Тақсим мекунем Y тақсими L2, яъне ин ҳамин чиз тақсими L2. Яъне дар поёни иҷа L2, дар поёни ҳам L2. Яъне дорем L1 тақсими L2 H калон тақсими H майда, и як та чи ай? Як слагаемый ай, фаҳмидед? Як аъзоҳай. Минуси L1 тақсими L2, фаҳмо? Y навистем. Ҳол тоқа Y мо ба L2 минуси S тақсими L2. Фаҳмо? Плюси L2 тақсими L2. О, Кани номаълумон, ина ашмон. Яъне мо чӣ кор мекунем? Ира и тараф мебарем. Аш тақсими аш ё ки ира у тараф мебарем наоборот. Аш тақсими аш L1 тақсими L2 тарҳи аш тақсими аш баробари ира и тараф овардем. Ина ёра и тараф меорам. Хати 1. L1 тақсими L2 плюси S тақсими L2 минуси 1. Аш тақсими аш аз қавс мебурам. L1 тақсими L2 минуси 1 баробари L1 тақсими L2 ҷамъи аш ҳам меёбам. Чизе ки қатишай ӯ тараф мерава, вай мешава. Боло мерава. Яъне аш ӯ тараф мерава, боло мерава. Ина боша поён мерава. Фаҳмо? Ина метавонем дигар хеле нависем. Боло поёна ба L2 зарб мезанам. Мешава ки L1 плюси S минуси L2. Фаҳмо? Ба L2 зарб задам. Поёнам зарб мезанам. L1 минуси. Фаҳмо? Мемонем қимати ададида. Метавонистем дар ҳамин ҷа аллакай қимати ададиро монем, осон мешид. Дар ҳамин ҷа хубтараш мемондем қиматҳоро. 8 метр и 8 метр ку. L1 мон чанд буд? 10 ҷамъи 12, ҳа? 12 мешавад. И чӣ? 10 ҷамъи 22 тарҳи 20 тақсими 8 ҳам хел? 20 метр ҷавобаш. Баландии чароғ 20 метр буда. Фаҳмо? Метавонӣ савол бита ки аввал да чароғ да инами Y чанд буд? Дар кадом расстояние буд аввал чӯб? Дар кадом масофа буд? Y агар мегуфт биё, хай меёбемш, тамом, ягон проблема нест. Ана масъалаи 6 мон тамом. Масъалаи 6 суръати миёна. Масъалаи 6 мега ки самолёт тайёра мега байни нуқтаҳои А ва Б рафт бо суръати чанд? 800. Ай ӯ сар нисфи роҳа бо суръати 900 омад, нисфи дигарша бо суръати 700 километр тақсими соат. Километр тақсими соат. Мо бояд суръати миёнаи самолётро дар тамоми роҳ ёбем. Суръати миёнааш усояро хондем? Ай ӯ тараф ду тақсим мекунад роҳа. Барои мо биён ихел мекунем. Нисфи роҳа бо S ишора мекунем, нисфи дигариш мешавад S. Ҳамхел? Якм рафтанаш да 2S рафтагиай. Фаҳмо? Бо суръати 900, 800 окун. Ай ӯ тараф S-ша бо суръати 900, S дигариша бо суръати 700 омадагиай. Суръати миёнаамон мешавад ки тамоми роҳ рафтан омадан рафт 2S омад 2S 4S тақсими тамоми вақт Т калон мегем. Фаҳмо? Разбалов карда Т калон рангам кардистем. Хай майл. Т калон баробаре бар вақти рафтан ҷамъи вақти омадан. Вақти рафтан ҷамъи омадан дута дора. Вақти якми омадан инеҷа ҷамъи вақти дуюми омадан. Т калон баробари вақти рафтанаш дар чанд S рафтаги? 2S. Ба кадом скорост? 800. Биё хай мегӯем V1 ай ҷамъи вақти якумаш дуруст? Инаи Т общий монай. V1, V2, V3 ира биё общий знаменатель метем, махраҷи умумӣ метем. V1, V2, V3 мешавад махраҷи умумимон. Дар ин мераса V2, V3 Рески мега эса аз қавс бурорем. Ҷамъи ина эса буровардем. V1, V3 не ки як аиҷа ду надорад. Ана ки мемонем дар иҷа? V миёна баробари 4S тақсими и медонем ки боло мерава, барои ки дуюм бор тақсим шудааст. S 2 V2 V3 ҷамъи V1 V3 ҷамъи V1 V2. Мо формула қати рафтем, яке мабодо ягон олимпиадада ҳамин масъала ба формула биёя, агар шумо кор карда битонед. Шумо гирифта рақам мондед, махраҷи общий знаменатель додем, рафтем, мешавад хела. Тақсим кишид, дуюм бор боло меравад. V1 V2 V3. Ин ҷавобмон мешавад, ки V миёна баробари 4 S-о мераванд. Ина S-о мераванд. 4 V1 V2 V3 тақсими 2 V1 V3 ҷамъи V1 V3 ҷамъи V1 V2. V2 V3 инаҷа V2. Чӣ нигоҳ намекунем? V2. Ана. Агар и хел чӣ қадр корш кунем, рақамҳоро монем, суръати миёна вақти умумӣ баробар мешавад ба 2S тақсими 800 ҷамъи S тақсими 900 ҷамъи S тақсими 700. Ҳам хел? Мо бояд барои 800, 900, 700 общий знаменатель бикобем. Ҳамашон дутаи нол доранд. Иш 8 дора, иш 9 дора, иш 7, ки 8, 7, 9 якдигарда чиянд? Махраҷи умумишон ҳосили зарби якдигаршон мешавад. 8 зарби 7 зарби 9 мешавад 504. Ин мешавад общий знаменатель шон. Агар ира ба и тақсим кунем, иҷа мераса ина 9 карат 7. Ба и тақсим кунем 8 карат 7. Ба и тақсим кунем 72. Барои чи дутаи нол надорам? Барое ки мо аями дутаи нолша гирифтем, сефт иҷа 6 та нол нагирифтем. Фаҳмидед, на? Так, иҷа 63 зарби 2 126 S. Ами зарби 2 кардана фаромӯш накунем. 63 зарби 2 126 S ҷамъи 56 S ҷамъи 72 S. Ин баробар мешавад ба 254 S тақсими 504 дута нол. Суръати миёнаро вақте ки ёфтем, 4 S тақсими ана ҳамин. Яъне 4 S инаи боло меравад 504 дута нол тақсими 254 S поён меравад, S ба S меравад. Тақсим кунем 4 зарби 504 дута нол тақсими 254. 793 793,7 километр тақсими соат. Инаи буд масъалаи шашуми олимпиада.